мизони андеша. таҳлилу баррасии мавзӯъҳои доғи рӯз аз дидгоҳи коршиносони соҳа. мизони андеша, барномаи таҳлилӣ танқидӣ дар радиои Фарҳанг бо зеваршоҳи уктамшоҳ. салом сомиёни арҷуманди радиои Фарҳанг. ҳамасола бо фаро расидани фасли баҳори нозанин ки табиат аз нав зинда мегардад, ба истиқболи мо иди аҷдодиамон наврӯзи оламафрӯз меояд. бояд қайд намуд ки иди наврӯз дар худ расму оинҳои нозуку хосро доро мебошад ва дар минтақаҳои алоҳидаи Тоҷикистон, ватани азизамон, ин идро аксар вақт бо баҷо овардани суннатҳои гуногун таҷлил менамоянд. шунавандагони арҷуманд, мо ба студияи радиои Фарҳанг номзади илмҳои филологӣ, омӯзгори донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур Аҳмадшоҳ Чурғосиевро даъват намудем, ки вобаста ба таҷлили иди Наврӯз ва суннату оинҳои маъмули он дар водии Зарафшон суҳбат намоем. зеро то ҷое иттилоъ пайдо намудем, вобаста ба мавзӯи мазкур устод як мақолаи муфассал низ ба таб расониданд. марҳамат, риштаи сухан ба шумо. Наврӯзро дар минтақаи Зарафшон чӣ гуна ҷашн мегиранд? дар воқеъ наврӯзе ке аз муҳимтарин ҷашнҳои миллии аҷдодони мо ба ҳисоб меравад, ки мардумро муттаҳид мекунад ва дар рӯҳияи якдигарфаҳмиву ваҳдат ҳидоят мекунад. ба он маъне ки дар ҷашни Наврӯз мардум гирди ҳам мебиёянд, дастархон мегустаранд ва бо ҳам шодмонӣ мекунанд. ва гузаштагони мо чунон ки аз сарчашмаҳо бармеояд, дар як сол 60 рӯзро ба хотири ҷашнҳо таҷлил мекарданд, хурсандӣ мекарданд ва шодӣ дар фарҳанги форси тоҷикӣ ҷойгоҳи махсуси худашро дорад. воқеан Зарафшон ба қавли донишмандон маҳди фарҳанги тоҷикӣ маҳсуб меёбад. дар ин ҷо ҷашни Наврӯз суннат ва анъанаҳои хоси худашро дорад. мардуми ин минтақа як моҳ қабл, яъне шурӯъ аз моҳи исфанд, ба истиқболи ҷашни Наврӯз омодагӣ мебинанд ва баъзе суннатҳои хосро анҷом медиҳанд. аз ҷумла хонатаконӣ ҳаст дар ин ҷо, ки як моҳ қабл аз Наврӯз хонаҳоро тоза мекунанд, сафед мекунанд ва сарфҳояшонро мисин мекунанд. ва умуман чуноне ки дар адабиёти мо ҳам дарҷ гардидааст, сафедӣ ин рамзи Наврӯз аст ва либоси сафед ба бар кардани гулдухтарон, сафед кардани хона, зарфҳоро мисин кардан ва қалбҳоро аз ҳама муҳимаш рӯшан нигоҳ доштан, ин рамзи сафедӣ ва Наврӯз аст, ки аз тарафи дигар ин покизагии инсонҳоро ифода мекунад. ва ҳамин хонатаконӣ дар минтақаи Зарафшон қариб 5 рӯзро дар бар мегирад, чунки дар як сол ки хонатаконӣ ки ҳаст, бисёр бо ҳафсалаи том мардум дар омади Наврӯз омодагӣ мебинанд ва хонаҳошонро аз чангу ғубор тоза мекунанд ва ҳамчунин кӯшиш мекунанд, ки андешаҳояшон ҳам созгор бошад ва дили нияташон ҳам пок бошад. ва аз ҳама муҳимтар, масалан калонсолои он водӣ ба хурдсолон насиҳат мекунанд, ки агар кинаву адовате нисбати ягон шахс дошта бошанд, ин кинаву адоватро бахшанд. яъне ин аз суннатҳои хоси наврӯзӣ аст дар он минтиқа ва дар дигар ҷо ҳам. албатта ин аз суннатҳои хоси наврӯзӣ аст, ки бубинед, ки ин суннат ҳатто алайҳи мафкураҳои ҳоким, гӯем ҳатто арабҳоро мафтун кард, ки онҳо дар баробари мардуми мо Наврӯзро ҷашн мегирифтанд ва бисёр анъанаҳои моро сарфи назар карданд, ҳатто кӯшиш карданд, ки барҳам диҳанд, аммо ба ин ҷашнҳои инсонсози мо нарасиданд, чунки ин ҷашн дар батнашон бисёр суннатҳое ҳаст, ки инсонсоз аст. ва ин ҳаст, ки аз хонатаконӣ дар водии Зарафшон шурӯъ мешавад ва дигар суннате ки пеш аз Наврӯз дар водии Зарафшон истиқбол карда мешавад, ин як суннат ҳаст, суннати наврӯзӣ, ки мегӯянд, ки оби раҳмат, яъне
оби раҳмат кӯшиш мекунанд ки оби раҳмат дар рӯзи душанбеи аввали ҳафта биёяд, чунки дар оби раҳмат ин ҳам поксозӣ ҳаст, поксозии манзил, умуман поксозии тамоми гирду гӯша ва назди ҳавлӣ. Агар дар оби раҳмат дар рӯзи душанбеи ҳафта мебиёяд, агар ки борон борад, мардум бисёр шод мешаванд, чунки борон яъне ки барои сабз гардидани табиат мусоидат мекунад ва ҳамчунин боронро шӯяндаи гуноҳҳо медонанд. Мардум дар пиндори онҳо шӯяндаи гуноҳҳо ҳаст. Ва аҷибаш ҳамин ки дар рӯзи душанбе оби раҳмат аст ва дар рӯзи чоршанбеи ҳамин ҳафта рӯзи наҳсу аҷуз мегӯянд, яъне дар он рӯз ба поксозӣ ва ҳатто кӯдакон ба бозӣ сахт машғул намешаванд. яъне ин дар андешаи онҳо ҳаст ки чанд соли қабл ҳам мушоҳида мешуд. ва ин оби раҳмат аз куҷо сарчашма мегирад? Ин оби раҳмат ин анъана дар Самарқанд буд ва мусаллам аст ки Самарқанд ва Зарафшон умумиятҳои зиёд доштанд, чунки Самарқанд ҳамчун гаҳвораи фарҳанги тоҷикон маҳсуб мешуд. ва оби раҳмат дар Самарқанд чӣ гуна таҷлил мегардид? яъне ки дар рӯзи оби раҳмат мардум ба назди кӯлҳо ва рудҳо меомаданд, шустушӯ мекарданд, яъне худашонро покиза нигоҳ медоштанд. аммо дар Зарафшон дигартар аст. мардум албатта ба корҳои шустушӯӣ даст мезананд, ба покиза кардани атроф даст мезананд, лекин дар Зарафшон обозӣ кардан ё ғусл кардан дида намешавад. яъне ки ҳамин сарчашмаи оби раҳмат шояд аз Самарқанд шурӯъ мешавад ё шояд ҳамин фарҳанг интиқол ёфт ба Зарафшон, чунки дар гузашта мо хуб медонем ки Зарафшон яке аз манотиқе буд ки ба Самарқанд дахолат мекард. ва дигар чизе ки ҳаст, чуноне ки ман гуфтам, наҳсу аҷуз ҳам рӯзи чоршанбе ҳаст ва дар ин рӯз мардум ки қариб ба ягон кор машғул намешаванд. ва дигар чизе ки пеш аз Наврӯз шурӯъ мешавад, ин бозиҳои наврӯзӣ ҳаст. бозиҳои наврӯзӣ дар Зарафшон албатта кӯдакон зиёдтар ба бозиҳо машғул мешаванд. бодбаракбозӣ ҳаст. бодбаракбозӣ ҳам кӯдакон сахт машғул мешаванд. аҷиб ҳаст ки вақте ки кӯдакон бозӣ мекунанд ва бисёр хоҳиш мекунанд ки шамол пайдо шавад ва як таъбири зебо ҳам доранд: ҳайдар рафт шамол биё, ҳайдар рафт шамол биё гуфта бо ҳам садо мекунанд то ки шамол биёяд, бозиашон авҷ бигирад. бодбарак чӣ гуна сохта мешавад? аз чӣ сохта мешавад? сохти бодбарак албатта аз чӯби борикии сафедор ё бет сохта мешавад ва бо килей варақҳоро насб мекунанд ва фанерро сурохӣ карда мечаспонанд ва ин як сохти махсус дорад ки бодбарак бо худашон мегӯянд бодбаракҳои якқӯша, дуқӯша, ки албатта сохти махсус дорад, лекин бисёр ба авҷ ин бозӣ шурӯъ мегардад ва кӯдакон бисёр хурсандӣ мекунанд. ва бозии дигаре ҳаст ки калонсолон ҳам ба ин бозӣ машғул мешаванд. бозии махсуси наврӯзӣ дар Зарафшон килаку даста мегӯянд, дар дигар минтақаҳо чилик дангал ҳаст ва бо номҳои дигар ишора мешавад. ва ин бозиро бозии килаку даста мегӯянд ва ин бозӣ ҳам ман мушоҳида кардам ки дар Зарафшон тарзи махсуси бозӣ ҳай аз дигар минтақаҳо фарқ мекунад. масалан дар Зарафшон ин бозӣ тамоман фарқ мекунад ба он маъно ки дар ин ҷо се давр ҳаст ва даври якум ҳаст, даври дуюм ҳаст, даври охир ҳаст ки масалан чақ ё даст мекунанд ва ин бозӣ бисёр розу рамзҳои худашро дорад ва бисёр давомнок аст ки дар Зарафшон тартиби бозӣ аз дигар ҷоҳо ба куллӣ фарқ мекунад. хело хуб. ва дигар анъанае ки дар Зарафшон то имрӯз роиҷ аст ва ин барои ба ҳам омадан ва муҳаббати наздики инсонҳоро ки ифода мекунад, ошбаракону нонбаракон ҳаст. ин ошбаракону нонбаракон ду рӯз қабл аз сайри наврӯзӣ шурӯъ мешавад. як рӯз нонбаракон мешавад ки мардум кӯдакҳо ба хонаи ҳамдигар нон мебаранд ва ин пухтани нон ҳам як ид аст, чунки дар деҳкадаҳо занҳои калонсолро фарёд мекунанд ба хона ва занҳои калонсол фотиҳа метиҳанд. хамири кулчаи соли навӣ шурӯъ мешавад ва дар ин ҷа вақте ки кулча пухта мешавад, як рӯз кӯдакҳо ба хонаҳои ҳама мардуми деҳа нон мебаранд ва аз онҳо бар ивазаш нон мегиранд, мебиёранд. яъне табдили кулчаи соли навӣ мешавад. ба хонаи ҳамдигар мераванд, сари соли наватон муборакбод мегӯянд ва соҳибхоназан ҳам сари соли нави шумо низ муборакбод мегӯяд ва яке кулчаҳои онҳоро мегирад, ба инҳо ба ивазаш кулча медиҳад. ин якум рӯз мешавад. дуюм рӯз ошбаракон мешавад. ҳамин ошбаракон ҳам бисёр ба тантана мешавад ва
ва вақте ки ошбаракон мекунанд, албатта кӯдакон ҳатто дар кӯчаҳо калонсолон ҳам мешинанд ва онҳоро муборакбод мегӯянд. Ин ошбаракон ҳам ба хонаи ҳамдигар ки дар маҷмӯъ дар Зарафшон ин номи ошро суюқ мегӯянд ки туппа ҳаст, уммоч ҳаст ва намудҳои дигари суюқ, яъне сустӣ ҳаст ки худашон ҳама хеле ном мебаранд. Ин қоидаи махсуси худашро дорад. Бояд ҳар кас аз хонаи худаш барад, ба хонаи дигарҳо тияд, боз биёяд хонааш, боз барад аз оши туруши худаш. Ва баъзе кӯдакҳое ҳастанд ки масалан тамбалӣ мекунанд, аз як хона ош мегиранд, ба дигар хона бурда ҳама хеле иваз мекунанд. Ва дар ҷараёни ҳамин ошбаракону номбаракон як бозии зебое аз ҷониби кӯдакон ҳам сурат мегирад ки мегӯянд оши ошакон. ва оши ошакон маънеш ҳамин ки кӯдакҳо ҷамъ мешаванд ва дар ҳамун зарфҳое ки масалан ҳамун ошро доранд, оши якдигарашонро масалан меошоманд. касе ки зиёдтар ошомад, тамоми хӯрокҳои дӯстонашро ба вай тӯҳфа карда мешавад. яъне як бозие ҳаст ки албатта дар батни худаш ин ҳам рамзи шодӣ аст, ҳам рамзи муҳаббат аст ва ҳам рамзи наздикии кӯдакон аст. бисёр ҷолиб. ин анъана, яъне ошбаракону номбаракон масалан шурӯъ мешавад. ва дар Зарафшон пухтани сумалак ҳам як иди хуб аст ки ин як ҳафта қабл мешавад ва мо медонем ки сумалак ин хӯроки хоси наврӯзӣ аст ки дар тамоми манотиқи ҷумҳурии Тоҷикистон пухта мешавад. ва дар водии Зарафшон бештар занҳои калонсол сари дег ҷамъ меоянд, аз шаб то саҳар ба пухтани суманак машғул мешаванд ва дар ҳар як кӯча пухта мешавад. яъне ин суманак ба таври умумӣ пухта мешавад ва баъдан тақсим карда мешавад. бояд як анъанаи бисёр зебои дигаре ҳаст ки номашро дудбароён мегӯянд ва ҳар нафар шаби дудбароён мегӯянд пеш. дар Зарафшон ҳама хел анъана ҳаст ва ҳар як авлод пеши саравлод ҷамъ мешавад. яъне аз ҳама калон мӯйсафедоне ки ҳастанд ва албатта ғанимат ки ҳастанд, ҳар як авлод ва ҳар як кӯчае ки ҳастанд пеши саравлод ҳамун шаб дар хонаи ӯ ҷамъ меоянд ва хӯрокҳои хоси наврӯзӣ мепазанд. дар он ҷо мусиқӣ мешавад, ширингӯиҳо мешавад. яъне як 2-3 соати фароғатӣ ки бисёр суҳбатҳои гарму самимӣ сурат мегирад ва инро номашро дудбароён мегӯянд. яъне шояд маънии дудбароён ҳам ҳамин бошад ки бояд ки ҳамун шаб аз мурини ҳар як сокин дуд барояд аз мурин. василаи ба ҳам овардани хешу таборон аст. албатта ин бисёр маросими зебо ҳаст, ман фикр мекунам, чунки мо ҳам дар ин маросим ширкат варзидагӣ ҳастем. бисёр маросиме ҳаст ки чуноне ки ман дар боло қайд кардам, мардумро ба ҳам меорад, мардум аз якдигар бохабар мешаванд ба ин восита. баъд маросими дигаре ки аллакай наврӯз шурӯъ мешавад дар Зарафшон, сайри наврӯзӣ ҳаст ва дар сайри наврӯзӣ дар Зарафшон аслан 5 рӯз идома меёбад. ва аҷоиб ин ки ин анъанаҳое ки дар Зарафшон дар Наврӯз ҷашн гирифта мешавад, мо дар шаҳр дар иди Қурбону Рамазон мушоҳида мекунем, чунки Наврӯзи Зарафшон шурӯъ мешавад якум рӯз. масалан ман хосатан инро дар тақаи фони ноҳияи айнӣ мушоҳида кардам. Наврӯз шурӯъ мешавад якум рӯз мардҳо ба хонаи ҳамдигар мегарданд, муборакбод мегӯянд ва як таъбири зебои хос ҳам мегӯянд. мегӯянд муборакбодӣ сари соли моҳи нав, саломатии ҷавонон шавад, моҳи бенуқсон шавад, бигзор ҷавонон умрашон ба баракат шавад, ватан тинҷӣ шавад гуфта ҳамин хеле як дуои хосам дар ҳама хонадон карда даст ба рӯй бурда мешавад. ва ин дуову таманниёти идона аст. албатта якум рӯз хона ба хона мардҳо мегарданд ва ҳамун наврӯзӣ ҳамун суфраи наврӯзӣ аст. дар дастархон сумалакай, намудҳои шириниҳо ҳаст, ҳафтсину ҳафтчин риоя карда мешавад ва дигар чизҳои дастӣ, нон пухта мешавад. як намуд нони тунуки лочара мегӯянд, анвои хӯрданӣ хоси наврӯзӣ ҳам ҳаст, гузошта мешавад. дар рӯзи дигар ба хонаҳои ҳамдигар занҳо мегарданд, яъне ки ҳамин ҳам мегарданд ва онҳо ҳам нисбати якдигарашон таманниёти нег мекунанд. ва албатта сайрҳои наврӯзӣ ки мутрибон ҳам ҳастанд, хушгӯйҳо ҳам ҳастанд, кӯшиш мекунанд ки сайрҳои наврӯзиро ҷолибу хотирмон гузаронанд. ва масалан рӯзҳои дигари наврӯзӣ, рӯзи севими наврӯзӣ аллакай айни замон, қабл аз ин дигаргуна буд, айни замон рӯзҳои севими наврӯзӣ барномаи фарҳангии талабагони мактаб, яъне хонандагони мактаб баргузор мегардад, ҳама ҷамъ меоянд. ин низ ба ҳукми анъана даромадааст. рӯзи 4 наврӯзӣ рӯзҳои варзишӣ ҳаст, куштингирӣ мешавад ва дигар машқҳои варзишӣ аз ҷониби мардон анҷом дода мешавад. ва баъзан дар ҳамин рӯзҳои варзишӣ аспдозӣ ҳам баргузор мегардад. дигар суннате ки дар Зарафшон дар арафаи наврӯз анҷом дода мешавад ва ин дар тамоми минтақаҳои кишвар фикр мекунам ҳаст, ҷуфтбаророн ҳаст. ҷуфтбаророн дар як манзили хос анҷом дода мешавад ва пеш аз ҷуфтбаророн дастархони калон ороста мешавад ва
тамоми сокинони деҳа ҳар чизи худашон доранд буроварда ба дастархон мемонанд ва мардум ҷамъ меоянд, пеш аз ҷуфтбаророн андак тановул мекунанд, баъдан бо суханҳои табрикии раиси комитети маҳалла ва раиси хоҷагии деҳқониҳо дар оянда чӣ нақшаҳо доранд дар соҳаи кишоварзӣ ироа мекунанд. Мардум огоҳ мешаванд ва бо дуои фотиҳаи ҷуфтбаророн шурӯъ мешавад. Ҷуфтбаророн пеш аз шурӯъ шудан чанд дона гандум ҳамчун рамзи баракат аз ҷониби деҳқони солхӯрда ва аз ҷониби деҳқони таҷрибадор пошида мешавад. ҷуфтбаророн шурӯъ мешавад. Баъд аз ҷуфтбаророн ки сайрои наврӯзӣ ҳам ки мегузарад, ин идома меёбад ки ба истилоҳ говхонукунӣ мегӯн. Говхонукунӣ мегӯн ин ҳудуди 14-15 рӯз идома меёбад, яъне говҳои ҷуфтиро омода мекунанд, барои ҷуфт кардан омода мекунанд. ва ба ҳамин мо гуфтанем ки масалан Зарафшон яке аз минтақаҳое ҳаст ки на ин ки ҷашни Наврӯз, балки тамоми фарҳанги кӯҳани мардуми ориётаборро ҳифз намудааст ва имрӯз ҳомии ҳамин фарҳанги бузурги тоҷикон аст ки зарур аст ки фарҳангшиносон ё олимон бештар таҳқиқ кунанд то паҳлӯҳои ноомӯхтаи фарҳангамон ки ҳамчун падидаи бисёр нодир аст аз ин ҷо ошкор гардад. Зарафшон минтақае ҳаст ки тамоми ҷашнҳои миллии имрӯзӣ, масалан ҷашни Наврӯз бо номи худаш, ҷашни Меҳргон бо номи Иди ҳосилот ҷашн гирифта мешавад бо суннатҳое ки дар гузашта буданд, ҳамун суннатҳо риоя мегардад. расму оинҳои наврӯзӣ ки шумо дар ин ҷо қайд кардед шояд дар дигар манотиқи мамлакат низ бошанд ё бо буданашон шояд тафовут дошта бошанд? албатта фарқият доранд. ман ҳозир вақте ки дар бораи оби раҳмат гуфтам, ин дар минтақаи Зарафшон ҳаст. дар дигар минтақаҳо ба тарзи бояду шояд гӯем ки таҷлил карда намешавад ин суннати наврӯзӣ. Суннати наврӯзӣ дигар дудбароён ҳаст. ин ҳам дар дигар минтақаҳо ба назар намерасад ё ба назар мерасад ба тарзи бояду шояд, чуноне ки дар Зарафшон ҷашн гирифта мешавад, дар дигар минтақаҳо таҷлил намегардад. баъд фарқи дигаре ки масалан дар Зарафшон дида мешавад, туҳфа кардан ба духтарҳои номзаддор. туҳфа кардан дар ҷашни Наврӯз дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон аст, аммо як унсуре ҳаст дар Зарафшон ки дар ин чизҳое ки ман номбар кардам, дудбароён, оби раҳмат ва туҳфаи хостгорон ва ошбараку номбаракон, инҳо бо махсусиятҳо ва бо вижагиҳои хоси худаш дар Зарафшон таҷлил карда мешавад ки ин анъанаҳо дар дигар минтақаҳо бо ин гуна шукӯҳу азамат ба назар намерасад. фарҳанги миллии Тоҷикистон, умуман фарҳанги мардуми тоҷик, на ин ки Зарафшон, дар умум фарҳанги тоҷик як фарҳанги бисёр ғанӣ ҳаст. як фарҳанге ҳаст ки аз гузаштагонамон ба мо мерос мондааст ва мо бояд пули хубе аз ин фарҳанг созем ки ба ояндагон тавонем ин фарҳангро интиқол кунем, яъне бекаму кост. дар ин ҷода хидматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр назаррас аст ва ҳатто бо кӯшиши он кас худи мо шоҳид ҳастем ки Наврӯз ҷаҳонӣ шуд ва имрӯз ҷуғрофияи Наврӯз хеле васеъ ва густарда аст ва гуфтан мумкин аст ки маҳз дар даврони истиқлолият ҷашни Наврӯз, ҷашни Меҳргон, ҷашни Тиргон, ҷашни Сада эҳьё гардад, яъне ин ҷашнҳо умри дубора ёфтанд. вобаста ба аҳамияти таҷлили ҳамин идҳо мегуфтед. ин ҷашнҳо аз аҳамияти махсус бархурдоранд. якум аҳамияташон ҳамин аст ки моро ҳамчун миллати фарҳангӣ муаррифӣ мекунанд. дуюм аҳамияти бузургашон дар ҳамин аст ки ҷавононро дар рӯҳияи худшиносиву ватандӯстӣ тарбия мекунанд ва ин ҷашнҳо ҳатто ғосибони моро мафтун карданд бо унсурҳои инсонсозашон, бо унсурҳое ки ба инсонҳо шодӣ мебиёранд, ба инсонҳо фараҳ мебиёранд, яъне монанди он ки торикиро рӯшан месозанд. ҷавонон агар аҳамияти ҳамина донанд ва онҳо ҳам дар рӯҳияи худшиносии миллӣ тарбия меёбанд ва ин бар суди мо хоҳад буд. ташаккури зиёд. бисёр як суҳбати хубу хотирмон буд ки аз ин суҳбат шунавандагони мо, ман боварӣ дорам, вобаста ба Наврӯзи водии Зарафшон маълумоти хуб ҳам гирифтанд. таманниёти шумо дар рӯзҳои Иди Наврӯз ба шунавандагони радиои Фарҳанг. ман кулли мардуми тоҷикро бо фарорасии Наврӯзи оламафрӯз, бо фарорасии Наврӯзи ҷаҳонӣ табрику таҳният мегӯям. ба корҳояшон бурбориҳо хоҳонам. бигзор ин Наврӯзи нав Наврӯзе шавад заминае ба корҳои созанда ва ба корҳои бунёдии мардуми тоҷик бошад. бигзор Тоҷикистони азизи мо чун имрӯз ҳамеша зебою мунаввар бошад ва сулҳу субот
ثبات و وحدت کامل همیشه در تاجیکستان ما پایدار باشد. مردم شرفمند تاجیک با دل و نیت گرم با کارهایشان جدی مشغول شوند و طبیعت سبز اندر سبز تاجیک از این هم زیبا و دلارا باشد. باز هم تشکر و نوروز شما نیز مبارک باشد. شنوندگان گرامی، یادآور می‌شویم که در صحبت ما بودند احمدشاه چرغوسیف، نامزد علم‌های فیلولوژی، آموزگار دانشگاه اگراری تاجیکستان به نام شیرینشاه شاه تیمور و صحبت‌ها را با شما در برنامه میزان اندیشه من زیورشاه اکتمشاه بودم. تن صحت و خانه آباد باشید و هر روزتان نوروز باد. ما هم گذشت، ایامی سرما هم گذشت، این فیض بر ما هم گذشت، نوروزی خوش پیک آمده. از مهر پر شد سینه ها، نقشه نماد از کینه ها. از مهر پر شد سینه ها، نقشه نماد از کینه ها. شد به غبار آینه ها، نوروزی خوش پیک آمده، نوروزی خوش پیک آمده. دارد وطن باغ و چمن، هر پاره ای خاکی وطن، از سبزه و گل پیرهن. نوروزی خوش پیک آمده، نوروزی خوش پیک آمده. دارد وطن باغ و چمن، هر پاره ای خاکی وطن، از سبزه و گل پیرهن. نوروزی خوش پیک آمده، نوروزی خوش پیک آمده. شد سازی جو گویا زی آب، بیدار عالم شد زی خواب. نوروزی خوش پیک آمده، خوب است اثر بگذاشتن، دانی امید کاشتن، دامانی هستی داشتن. نوروزی خوش پیک آمده، نوروزی خوش پیک آمده. خوب است اثر بگذاشتن، دانی امید کاشتن، دامانی هستی داشتن. نوروزی خوش پیک آمده، نوروزی خوش پیک آمده. نوروزی خوش پیک آمده، نوروزی خوش پیک آمده.